ҳамхобагӣ кардан бо ҳамсаре ки ҳомила ҳастай аз ҷониби шариат ягон монеае вуҷуд надорад. Шариат ягон рӯзҳои муайянра маҳдуд кардагӣ нестай ки дар ҳамин моҳҳо ҷоизай ҳамхобагӣ кардан ва баъди ӯ иҷозат нест. хулоса ягон маҳдудият ҳам вуҷуд надорад аз ҷониби шариат. фақат мо инра бояд нигоҳ кунем ки ҳамон ҳамхобагӣ кардан ба тифли дар батн буда зарар мерасонад ё намерасонад. масалан агар ҳамон ҳамхобагии шумо бар ҷанини дар батн буда агар зарар натия, эҳтиёт карда бо эҳтиёт агар ҳамхобагӣ бикунанд, ҳамон ғаризаи ҷинсии худшона ором бикунанд, аз ҷониби шариат боке надорад, ҷоиз иҷозат ҳастай бародари азиз. вале масалан чӣ гунае ки масалан пеш ҳомиладор набуд шумо ҳамхобагӣ мекарде, ба мисли ӯ хел набоша. яъне эҳтиёт қатӣ ки масалан дар ҳамон тифли дар батн буда зарар набина. валлоҳу аълам.